салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯза танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем ҳамчун дӯстони азиз дастгирӣ кунед, навора падилитса кунед ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ ё ки мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар экран мешаванд. ба тавре ки ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш беҳисомай. фақат эҳтиромона хоҳиш мекунем навор суратҳои хонатона бо маълумоти пурра роӣ кунед. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. як хонага квартира дар дуюм этаж қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. об свет дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон, ҳамаша 100% карда дар дастон метиҳанд. фақат хона айни ҳоло коробка мебошад, сохтмонаш рафтааст аст. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи каналам гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. инак дӯстони азиз, хонаи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. об свет ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад ва об свет канализатсияст. канализатсияи шаҳрӣ мебошад. корвон автосентр крупский мебошад. дӯстони азиз, чӣ гунае ки мебинед, доми 4 этажаи кирпичӣ мебошад ва ин хона ҳам дар 4 этаж қарор дорад. маълумоти бештарро рақамошона дар рӯи экран мемонем. аз соҳиби хона дастрас намоед ва аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. зиндаву саломат бошед. рафтем бохи навора тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, рӯбарӯи терминал. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. об свет ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад ва хона ҳам ремонти беҳтарин дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. оби хунуку гарм ҳамаш 100% мебошад. харидор аниқ бошад, рақамошона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. об свет ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад ва хона ҳам ремонти нави замонавӣ дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидор аниқ бошад, рақамошона дар рӯи экран мемонем. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва номи соҳиби хона Суфӣ мебошад ва аз номи каналам гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, ташаккури зиёд барои дастгирии некатон. худованди меҳрубон нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад. боқӣ дар амони аллоҳ бошед. паноҳтон ба худо.